Ассалому алейкум духтаракои азиз. Созе назет саломатии ҳаматон хубай. Ма шумода боз ҳам анамихе материалои хушрӯви арзона видеокардагӣ марҳамат тамошо кунед. Дар Коршава доставка дорем. Ина 450 сомонай. Материалаш комбахтия. Материалаш комбахти вишивкадори фасони фасон. Бархти ҷумбона иҷа чанд расветка дора, ҳами гил чанд ранг дора. ҳозир ма рангоша нишон метиҳам. Аввал кушодагиша бинед. Инаи фиолетови баланди хушрӯвай. Анаиша нигоҳ кунед. И талха баргай. Сабзи тёмный. Марҳамат ина сангошонам хе блеск метиҳа. Хушрӯвай. Ина. Диден духтараку 450 сомон як либосшай. Каседа ки дар кораи нависен, ма шумода доставка мекунем. Мана фиолетовишам хушрӯвай. Фиолетовишам аҷоиб тёмный фасонай. Телефон доқа хушуна омадастай. Ҳозир дига гилша ма шумода нишон метиҳам аз ино. Ҳами гил духтараку нигоҳ кунед. Фиолетови дора, сирх дора, ана сабз дора, сабза нишон додум тона. Баъд анамихе шоколаднови дора. Кабут ҳастай, кабути баланди хушрӯвай, инаи грязнорозовый ҳастай, инаи ранги кола меганам хеле рангай. Хулас анами гил, анами хеле ранго дора. Ҳозир ман шумода бо ягон хе гили дигашам кушода нишон метиҳам. Тамошобинони азиз, анами гилам 450 сомонай. Диден сирхи хушрӯвай. Видеода сафедча омадасте, неким сирхи хушрӯвакай то болора вишивка дора. Ҳозир ма шумода рангоша нишон метиҳам ки чӣ ранг ҳастай аз анами 450 сума. Мана духтаро ҳавай гул анами намуд ранго дорад. Диден рангошон бисёрай. Интихобуш зиёдай. Кадомеш ки дар кора шумо нависен доставка мекунем. Тамошобинони азиз, анаи намудуш бошад 600 сомона як либосуш. Иам беҳад рангои хушрӯ дора. ҳозир ма дигар рангошам шумода нишон метиҳам. Марҳамат, хоҳишмандо дар кор бошад, дониста бошед ки аз анаминоям мо дорем. Ира комбахташам хушрӯвай, вишивкашам нигоҳ кунед бисёрай. Комбахташ мулоимакай. Мана аз пеш аҷоиб хушрӯвай. 600 сомон як либосуш. Сангошон ҳамаш хамелён. Марҳамат, бинед чӣ хел рангои хушрӯ дора. Ҳамино ҳамаш аз анамун гулай. Мана фиолетови, сери, анами ранго. ҳозир ма игилам шумода нишон метиҳам. Аз игилам каседа дар кор шава доставка дорем. Ана игилаш бошад 450 сомонае. Мана аз инам рангош ҳастай. Хеле хушрӯвай. Ино 700-750 будам пеш. Ҳозир 450. Марҳамат. Лавдоманиёи вишивкадор, комбахтои вишивкадор касе ки хоҳа ҳаст. Дидед? Анамино ҳамаш рангои ҳаминам. Мана сери дора. Ана ин ранг дора, коричневый, сирх, сиёҳ, сирх бо. Хулас бисёр рангакои фасон.